салом алейкум бародароди, хуш омадед ба канали ман Ибни Сино. Марҳамат кард рӯи подписатсия кунед. Шумо қарор дод дар канали Ибни Сино, яъне доктор Беҳрӯз Маҳмадҷонов. Ин ман ҳастам, доктор Беҳрӯз Маҳмадҷонов. Бародарои азиз, мо билет фурӯхта ҳастем. 5000 дона билет дорем. Як дона билет 2000. Касоне ки билет ай мо мехаранд, тавбатош меоянд бепул мешаванд. Вақте мо балисара кушодем, тавбатош меоянд бепул мешаванд. Дар консултатсияи доктор ту пул намеспорӣ. Дар дору кулу системае ки бояд пул бигиранд, дар бои ту пул намеспорӣ. Ба стоматология кушодани ҳастем. Барои стоматология мисол арзон мекунам. Мақсад 1500 рубл меояд, ава арзонтар барои касоне ки билет гирифтаги ҳастанд, арзон. Вақте ки худат дастгирӣ мекунӣ, дониста гӯй ки иншоалло ки хайри ҷория мекунӣ. То вақте ки ман ҳастам, то вақте ки клиника ҳаст, иншоалло хайри ҷория дафтар мегирад. Ба худо қасам, ин ҷои шухиш нест. Ман ин додара нишон додам ки дар ҳақиқат ина дидӣ ки номое ки одамое ки навистам, ина навистагӣ ҳастанд. Додари мо занг зад дар комментария гуфт ки акай ман бемор ҳастам, илтимос ба зангҳои ман ҷавоб гардонед. Ба зангҳои телефонӣ ҷавоб гардонем, албатта ки сараш бисёртар дард мекардааст, вале ман роиш кардам рентген карда. Дар рентген нишон додаши гаймарӣ шидагиаст ва протоколи рентгенаш ҳаст. Ана мехеле ки шумо мебинед, додаракӯи ёшанд, соли таваллудиш 2000. Ҳамин додар худаш ҷавакай 22 сола ва тобат гирифтанаш дар кора, вале ҷои аниқе нест ки мақсад бирояд тобат гирем. Албатта ҳамаи мо шумо муҳоҷирем, муҳоҷир вақте ки ва тобат гирифтан дар кора. Ҳар як инсон ба доктор ниёз дорад. Бидуроин дастгирӣ кунед, билетҳоро харидорӣ кунед, ҳеҷ гап надорад. Вақте ки 2000 доди як билет, як дона билет харидӣ, инам як барои фоидаи худае. Ягон бемор биша, ягон консултатсия занг мезанӣ, мепурсӣ. Вақте ки мо уҷа аллакай кушодем, литсензияи нимаро гирифтем, ба кор шурӯъ кардем, албатта дониста бигиред ки консултатсия онлайнӣ барои касоне ки мисол билет гирифтагиам, барои уҷа аллакай бепулай. Дониста бигиред ки барои як қабули доктор то любой ҷода мерад 2000 болоае. Ира ман гуфтатон метавонам. Прекрасно, ира худтон медонед. Илтимос дар комментария гапҳои қабеҳ нанависед. Ин додар омада пеши ман, дору уколшам навистам. Додарак оли ёшай. Анам хеле ки шумо мебинед, ам хеле ҷавонон бисёртар духтур мекунанд. Мисол Москва ё дигар шаҳрҳои Россия. Мақсад духтур намеояд, мақсад як система, ягон укола, ягон тобати нағз гирем. Дастгирӣ ки ҳеҷ гап надорад. Ман кӯшиш кардаастам барои шумо кӯшиш кардаастам, барои дигар касо не. Шумо мара вақте дастгирӣ карда, албатта ки дастгиритон мекунем, ягон мушкиле надорад. Хай додарина гап зан ки мақсад Ассалому алейкум бародарон. Гуфтанем ки ам бародар дастгирӣ кунем. Билет 2000 ҳозир арзоне билет. Пешай кушодан клиника 2000 билет бихарем. Вақте кушодан клиника ҳозир қимат мешавад. Ҳамаҷа клиника медонем ҳозир қиматай 5000 6000 барои як узви дидан ё барои ягон чиз кӯл задан ҳозир қиматай. Метавонем шумо 2000 билет бихарем, қиморбозӣ накунем, бисёр камтар бихарем. 2000 ҳам садақаи ҷория мешавад. 2000 мехарем барои худтонай, иншоалло бо тавбати хуб мекунатон. Кӯл задан ва ҳамаш бо хубтар. Барои қиморбозӣ карданашон ин ака худшон метавонам бигзор кори ва ёае. Нигоҳ кунда, ҳамин барои як система мондан худат мерай 3000 ҳамин клиникаҳои частни клиникаҳо мерай 3000 барои як кол кардан ай 500 рубл болоае. Шумо дастгирӣ кунед, ба худо қасам, ман барои шумо кӯшиш кардаастам ки мақсад ҳамин ҷавононкора дастгирӣ кунем. Бениҳоят хай ба ман муроҷиатҳои хуб мешавад. бачаҳо қади суҳбат мекунем, консултатсия мекунем, ягон дастгиришон кардаастем. Як шуморо дастгирӣ кунед, ман мақсад албатта ин хеле ҷавононро дастгирӣ кунем. Илтимос бародарон, бетарафӣ накунем, бирем билетҳоро харидорӣ кунем. Билетҳо 2000. Як дона билет 5000 билет. Аллакай билетҳо савдо рафтест, яъни шукронаи худо савдошо рафтест. Вақте харидорӣ кард, тобатот бепул мешавад. Албатта ки мо тоҷикем, бо тоҷик будан мо фахр мекунем. Вақте ки як ҷой ки ман кушодам, албатта худат мегӯ ки фалон тоҷик кушодагия фалон ҷора. Дигар духтуро ҳам дорем. Духтури
нейрохирургам дорем, лорам дорем, урологам, тамоми духтурҳо ҳастанд, стоматологам дорем. Вақте ки ман кушодам, албатта худтон дар ин канали ман мебинед ки ман уҷа кушодам. Илтимос дастгирӣ кунед, бетарафӣ накунед. Вақте ки ҳамин фахри ман фахри шумоае, фахри миллати тоҷикае. Дар ҳамин ҷое ки бошем фахри миллати тоҷикае. ҳамаро ман бародар медонам, ҳама маро бародар медонам. Ман ягон кас хати душман нестам, ягон кас ба ман душман нест. ҳаматонро эҳтиром дорам, шуморо маро эҳтиром дорем. Илтимос бидоин дар комментария гапҳои хуб бинависем, лайкай бимонед, тамошо кунед, поделиться кунед, як кориш кунед ки ҳамин видео пешрава мисол дастгирии хуб шавад. Худо дар тори сарае. Ба рӯзи 100 сообщения зиёд мешавад ки ман ҳаворо ҷавоб мегардам, бисёрша фаромӯш мекунам. Илтимос, як номери телефонам мемонем. Вақте ки шумо занг занед, дар WhatsApp занг занед, хубтар мешавад. Вале ки рӯзе вақте мешавад ки манам мефаҳмам. Занги телефонира дигар минут надорад телефони ки обратно занг занам. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Барои хотири ҷавоно, барои хотири ҳама беморҳо илтимос дастгирӣ гирифта, ҳамихел ба дударакора ман дастгирӣ кунам. Падаро, модаро ҳаматонро дастгирӣ кунам ки ҳеҷ маҳал шумо дигар ягон кас хати муроҷиат накунед, фақат ба тоҷикои худмон муроҷиат кунед. Вале гуфтам мемонам ки бо нархҳоро арзоне мекунам ки шумо худтон дар ҳайрат мемонед. Нархҳоро ба нархҳои арзон мемонам иншоаллоҳ. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Саломат бошед. Ман ба тоҷик буданам фахр мекунам ва дастгирия фаромӯш накунед. Бовар дорам ки шумо маро дастгирӣ мекунед. Хуб, аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Хуб.